Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, хабари фаврӣ ва расмӣ: саҳна ва рақиби навбатии Самандар Муродов маълум шуд ва дар ин навор мо ҳамаи маълумотро пешкаши шумо мекунем. Рақиби Самандар кист ва муҳорибаи онҳо дар куҷо мегузарад? Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати Шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, якчанд сомонаҳои хориҷӣ хабар доданд, ки варзигари тоҷик Самандар Муродов бо рекорди 10-0 муҳорибаи навбатии худро дар турнири Road to UFC, яъне роҳ ба UFC мегузаронад. Ана рақиби ӯ бошад варзигари амрикои Ҷонатан Пирсма бо рекорди 9-2 мешавад. Ин муҳориба аллакай рӯзи 23 август дар Амрико баргузор мегардад. Ҳамчунин дӯстон, худи Ҷонатан ин хабарро расман эълон карда чунин суханҳо навишт: расман, ман рӯзи 23 август дар Лас-Вегас барои рохат ба UFC муҳориба мегузаронам. Имконияти калон дар муддати кӯтоҳ зидди яке аз беҳтарин ҷанговарони вазни 77 кг дар ҷаҳон берун аз UFC. Нигоҳ накарда ба имконият ва вазъият, ман фикр мекунам, ки яке аз беҳтарин ҷанговарони вазни нимёна дар ҷаҳонам ва ин имконият аст, ки ин чизро исбот кунам, навиштааст Ҷонатан. Ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед ин муҳориба расман рӯзи 23 август дар турнири Road to UFC, яъне роҳ ба UFC баргузор мегардад ва дар вазни нимёна мегузарад. Ва дӯстон, ғолиби ин муҳориба соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC хоҳад шуд. Ҳозир бошад каме маълумот оиди ҳар дуи варзигарон. Ҷонатан Пирсма, варзигари 28-солаи амрикоӣ бо рекорди 9-2 ғалабаҳо: 3 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 1 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Бохтҳо: 1 бохт бо тариқи нокаут ва 1 бохти дигар бо қарори доваро. Ҳамчунин бояд қайд кард, ки Ҷонатан чемпиони Кейҷ Титан дар вазни 77 кг аст ва ӯ камарбанди худро 2 маротиба дар ин ташкилот ҳимоя кардааст. Охирон муҳорибаи худро моҳи майи ҳамин сол зидди Ҷек Конгдон гузаронида дар сеюм раунд бо тариқи сабмишн пирӯз шудааст. Самандар Муродов, варзигари 24-солаи тоҷик бо рекорди 10-0, 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Самандар охирон муҳорибаи худро моҳи январи ҳамин сол зидди Бобур Қурбонов гузаронида дар якум раунд ғалаба ба даст овардааст. Ва акнун рӯзи 23 август Самандарро муҳориба зидди Ҷонатан дар турнири Road to UFC интизор аст ва ғолиби ин муҳориба соҳиби шартнома бо UFC хоҳад шуд. Мо ба Самандар омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. Дӯстон, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед, то ин ки аз ҳамаи хабарҳои нави ҷаҳони MMA якум шуда бохабар шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.